омехта суруд мехонӣ? ба забони русӣ, англисире бештар ба забони эронӣ, туркӣ. Барое ки ҳамин сурудҳои эронӣ, туркӣ, тоҷикӣ омехта яъне микс мегӯянд, ба ман писанд аст. бисёре аз сурудҳоро худам микс кардам. Саҳар ё шаб дар кадом вақт эҷодат хуб аст? Дар шаб. Берави аз бари ман дур чаро, масту мағрур чаро, масту мағрур. Берави карда фаромӯш чаро, он шабу рӯз чаро, он шабу рӯз. салому алайкум дӯстон, ҳамроҳи шумо Азиз Насриддинов аз ERTG дар подкасти чеҳраҳои нав насли нав. Имрӯза меҳмони мо Давлатов Ҳамадонӣ. Хушомадӣ ба подкасти мо. Хушбошӣ, саломат бошед азиз. Яке аз гиторнавозо ва сарондаҳое ки қадами аввалини худро барои санъат гузошта истодааст. Ҳамадон, ту кистӣ ва аз куҷо ҳастӣ? Ман Давлатов Ҳамадонӣ, зодаи ноҳияи Лахш мебошам. Тӯли 6 сол мешавад дар шаҳри Душанбе зиндагӣ карда истодам ва дар давоми ҳамин солҳо ба санъат соли 2018 ба коллеҷи санъати шаҳри Душанбе дохил шуда, баъдан бо дипломи сурхонро хатм намуда, айни ҳол дар Академияи идоракунии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил карда истодам ва санъатро давом дода истодам. Кайфа медӣ ки мехоҳӣ ки бо мусиқӣ машғул шавӣ ва мехоҳӣ ки яъне сароянда ҳам гиторнавозӣ ҳам овозхон шавӣ? Ман аз кӯдакӣ ба ин соҳа шавқ рағбат доштам ва соли 2018 ба коллеҷи санъат дохил шудам. Аз ҳамон сол то ин ҷониб ҳамкурсон, рафиқон ки медидам, онҳо ба ҳар гуна асбобҳои мусиқӣ, сарояндаҳо, онҳоро медидам, шавқ рағбати худ зиёд шуд. Яъне илҳом зиёд шуд. Аз ҳамин сабаб ман ин соҳаро интихоб намудам. Хеле хуб. Барои чӣ гитара, на ин ки дигар асбоб не, яъне ки пианина не, яъне ки скрипка не, ки ё чӣ ба ту шавқ дод ки бо гитара, фақат гитара, яъне дигар асбобҳо не? Бале, ман қариб ки ҳама асбобҳои мусиқиро менавозам ва аз ин ҳама ба ман гитара махмул аст. Яъне ҳама асбобҳои мусиқиро менавозӣ? Қариб ки. Пианина менавозӣ, гитор менавозӣ? Албатта. Зиёдтар сурудҳоят дар бораи чӣ ҳастанд? Яъне кори ту аз чӣ сар мешавад? Аз матн ё садои гитарае ки ҷур кунӣ оҳанги? Мақсад эҷоди оҳангро дар назар доред. Яъне ман аввал матиф мекунам. Матиф ҳамон қолаби оҳанге. Матифро месозем. Вақте матиф ба дил ҷо шуд, дар ҳамон матиф нигоҳ карда ягон матни бо маъно, бо мазмун матни алоҳидаро яъне мемонед? Мемонед, албатта. Беҳтарин. Бештар дар бораи чӣ месароӣ? Ҳаст мавзӯе ки ба ту бештар дилписанд аст, наздиктар аст? Бештар ман сурудои лирическӣ, сурудои ошиқӣ. Матнои ошиқӣ бошад, хай бар мо як суруд замзамона кардӣ, хеле хуб мешавад. Албатта. боз имшаб дар хаёли ту ишқ бо манам суба шуданист, рӯз дорад нигоҳи ту. ин чашмонам аз чашмонам ноканданист, дастам бастам ба дасти ту. ишқ ин маънои зиндагист, дастам бастам ба дасти ту. ишқ ин маънои зиндагист. рафти ту, дигар корат надорам баъди ту, дигар ёре надорам дар дил, дигар ёдат наорам ман ёрам. рафти ту, дигар корат надорам баъди ту, дигар ёре надорам дар дил, дигар ёдат наорам ман. Вау, аҳсан Ҳамадон, аҳсан. Ровӣ намешдам, ҳамроҳият доед месароидам. Мардака гапаш. Чӣ хеле ки мебинам ки зиёдтар ровиё ба ҳофизӣ машғул ҳастанд, гуфтам дар ҷои худ нишинам, хеле хубтар мешавад. Аҳсан. Бисёртар бо кадом мушкилӣ рӯбарӯ мешавӣ? Мушкилӣ дар ҳама соҳа бисёр аст. Яъне критикаи мардум аст дар ин ҷо. Албатта. Яъне комментҳои қабеҳ аст. Критикаи мардум аз як ҷиҳат хуб аст. Аҳамият гапи мардум аҳамият надорад. Чизе ки гапи хуб ай, ҳамон гапи хуба бояд худашда қабул кунад.
суханои қабеи мардум аҳамият надод. яъне ба сухани мардум аҳамият додан дар кор нест. Дар кор нест. гапҳое ки лозим аст ба майнаи худ ҷо мекунӣ, яъне гапҳои қабеҳ аст, аҳамият наметиҳӣ. Албатта. ин критика яъне дар соҳаи санъат бисёртар аст ва мемонад. гумон мекунам намеравад ин чиз. Албатта. ба фикри ту инстаграмбарӣ айни ҳол дар вақти мо қинд аст ё не? зиёдтар блогер пайдо шудааст ки яъне бисёртар намедонам аз чӣ сар мекунанд, мебуранд рақс мекунанд чорта, зиёдтар ба бачаҳо дахолат доранд ки бачаҳоро мебинам ки ростиам ин корро мекунанд. Камбеш ҳайрон ҳастам, яъне барои сарояндаҳо, барои ягон одамое ки қадами худро зада истоданд ба хело роҳи осон ва ё душвор аст ки яъне хеле блогерҳо пайдо мешаванд, ин тар блогерҳое ки ба шумо зарар мерасонад ин чиз ё не? бале албатта ҳозир як чизро бояд қайд кунам ки ҳамин қадар меҳнат мекунем умуман ҳозир мо дар ин соҳаи инстаграм нав ҳаракат карда истем мардуме ки ҳастанд аудитория ба қувват доранд ёро дар назар дорам ки меҳнат мекунанд расход мекунанд ягон чизе ки хуб мекунанд пешниҳод мекунанд мардумда халқи хидмон ҳозир як чизеро қапидаги ки чӣ хеле ки гуфтӣ ягон кас рақс мекуна ягон девонагӣ мекуна ягон чӣ мекуна эманаё мега миллион просмотр албатта маблағи зиёдро яъне дар наворҳои профессионалӣ сарф мекунӣ сарф мекунӣ результат 5000-4000 просмотр эманаё максимум 100,000. дар мусиқӣ бештар бо ки пайравӣ мекунӣ? ман дар мусиқӣ ҳама сарояндаҳоро ҳурмат мекунам ва айни ҳол ман як сабки муайяни худам надорам. стил сабки муайяни худам аз ҳар сабки ҳар сароянда оҳанг месозам ягон чӣ мекунам дар оянда кӯшиш мекунам ки стили худ сабки худа пешниҳоди мардум кунам. яъне ҳофизое ҳастанд ки баъзе мардум пайравӣ мекунанд, яъне ки бар ман ки зиёдтар писанда аст Манижа Давлатова. яъне ҳофизи муайяни худро дорӣ ки онро яъне гӯш кунӣ зиёдтар пайравӣ кунӣ? аз ҷанри эстрада Сафар Муҳаммади Рустам, Беҳрӯз Мирзоев ва бисёр ҳофизое ҳастанд. бисёр сурдошома гӯш мекунам. Акай Шоҳ, Акай Сиван ҳасте. номои касеро гуфт Акай Сафар Муҳаммад, Акай Шоҳ, Акай Сиван. ба ҳамадон алоқа буроед мехоҳад ба шумо дуэт сарояд, дуэт сароиданӣ ҳастӣ. мехости қатъи ҳамаи онҳо як дуэт сароӣ, яъне ки алоҳида бо Шоҳ чӣ хеле ки мебинам ки бо Шоҳ уже дуэт дорӣ, яъне музикаи рақс бику шур видеоро дар саҳифаи иҷтимоии ту дидам. яъне бо ҳамроҳи Сафар Муҳаммад гумон мекунам ки дар инстаграм шеъри Сафар Муҳаммадро хонда буд, зиёда аз 2 миллион просмотр гирифта буд. имкони як таҷрибаро шуд аму сурудро як бор барои мухлисои мо замзама мекардӣ, хеле хуб мешуд. албатта шиване.
یاد تو دیگر. خیلی خوب حمدان. احسن آفرین. بیشتر با زبان روسی یا تاجیکی نه انگلیسی تو آموخته سرود میخونی؟ با زبان روسی انگلیسی ره بیشتر با زبان ایرانی ترکی تاجیکی ایرانی. برای چی؟ برای که همین سرودهای ایرانی ترکی تاجیکی آموخته یعنی میکس میگن و هم پسند است. بسیار از سرودها رو خودم میکس کردم. خدا. احسن. زیادتر از کدام سراینده ایرانی رو موسیقی سرودش رو یعنی میخونی؟ بسیارتر از بهنام بانی، امیر تاتالو، آرون افشار. آرون افشار. یعنی بسیار جا میرم که یک گله دختر شتگی هستند، یک گیتاریست در بینشون باشد. اما آرون افشار هم موزیکش بگی زیادتر به همین چیز رو بارون میشوی؟ سالهای پیش بله. حاضر دیگه در اگونجا میخوام پیش دختر بودم. حمدان یک سوال دارم. این سوال از خودم است. یعنی تجربه حافظی ندارم، هیچی ندارم. تخم برای چی فایده دارد؟ برای آواز. تخم برای چی؟ برای آواز. برای چی فایده دارد؟ برای آواز تخم فایده دارم. من گنه که نمیدونم من استفاده نکردم. یعنی نیت نیستی استفاده کردن ده؟ که شاید میشه آوازی رو وضو کم خسته شده است. یعنی فایده دارد گمان میکنی؟ یک بار میبینیم و پیش میکنیم. یک بار فهمیدن در کار است تخم فایده دارد یا نه؟ همچون سراینده هستی، گیتار نواز هستی، با کارهای خانه مشغول میشوی حمدان؟ وقتی قشلاق میرم کارهای خانه رو میکنیم. در قشلاق هم کار میکنیم. نکیم شهر اومده این چیز نیست. یعنی شهر کار نیست. سهر میخیزه کار خانه چی؟ جوی خوب ساز میکنی میخیز یکان چی سهر داد تیار میکنی میخریش کمی سر پای کار. همچون صنعتکار چی آرزو میکنی بعد از 3 یا 5 سال؟ حالا چیزای ناتیار بسیار دارم. تیار میکنم باوری دارم که خدا خواهد در دوامی ممکن 1 سال ممکن 2 سال در 3 سال با چیزی که من میخوام میرسم انشالله. در زیر کامنت تو میدم سرودی رقص بکو شور بیده رقص بکو شور بیده. اینی استاد مبارک شاه هستند. با همراه شاه دویت کرده. خیلی پرسموتوری خوب گرفت. همین سرود رو زمزمه میکردی. البته. رقص بکن شور بیده رقص بکن شور بیده خیرمانی زلفان الله مای شبی سون چرخ بزن چرخ بزن چرخ بزن چرخ بزن و پیولا چشمون الله فتیدم میروی از بری من نور چرا معصوم غور چرا معصوم غور میروی کرده فراموش چرا آن شب و روز چرا آن شب و روز رقص بکن شور بیده رقص بکن شور بیده خیرمانی زلفان الله مای شبیستان. حمدان سوال میتونم تا بلیت باید تا جواب گردانی. تیار هستی؟ سرود کی دایم با گیتار مینوازی؟ سرود ایرانی تو میتونی. با 3 کلمه خود رو بخاطی. خوب الا بهترین. سحر یا شب در کدام وقت ایجادت خوب است؟ در شب. بعدی بر اومدن سرودی نو تو چیکار میکنی؟ با سرود بهترین. با سرود ایجاد میکنی؟ و دوستان همراه ما بود حمدان در پادکستی نسل نو چهره‌های نو. تا بازید خیر.